ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. Имрӯза наварда 10 мошинҳои фурӯшӣ ҳастанд ки мошинҳои беҳтарин бо нархи дастрас. Нархҳо аз 7000 сомон сар мешаванд. Дӯстони азиз, видеонаварро то охир тамошо кунед. Ба видеонавари мо лайк гузоред. Дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. Дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. Ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошад, метавонад дар номерои имо ватсапи мо ки дар рӯи экран ҳастад равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. Ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед. Мо бошад видеонаварро сар мекунем. То охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. Якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, Mercedes Benz ки кузови 124 закас карда буданд, ҳамон хеле ҳастад. Соли барош 1992, сӯзишвориш дизел, кузови седан, объёмшад 2 гуфтагӣ. Коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Радной краска, салон тоза, ягон ҷо задагӣ мега пусидагӣ надорад. Сабаби фурӯхтани мега мақсад ки Россия мера, ба ҳамин хотир срочно мефурӯшимш. Мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. Нарша 36000 сомон мега. Бо арзона мешида. Ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. Маълумотҳои аниқтара хубтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Дея мошини фурӯшиам ҳастад дӯстони азиз, Mercedes Benz, соли барош 1991, сӯзишвориш дизел буда, кузови седан, объёмшам 2 гуфтагӣ. Коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад ки хаддавои ҳамаш мега 100%, коробка мотор 100%. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нарша 33000 сомон мега. Бо арзон мешида. Ин рақамош марҳамат занг занед. Маълумотҳои аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Сеюм мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Mercedes Benz ҳастад ки соли барош 1987, сӯзишвориш танҳо дизел буда, кузови седан, объёмш 2 гуфтагӣ. Коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Состояниш мега зурай. Моториш дизели 4 срочно фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. Нарша 13000 сомон мега. Ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. Маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Чорум мошини фурӯшиам дӯстони азиз, Mercedes Benz ҳастад ки соли барош 1991, сӯзишвориш дизел, кузови седан, объёмш 2.5 гуфтагӣ. Коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. Балонош 100%, радной краска, ягон ҷо мега задагӣ пусидагӣ надорад. Мошин срочно фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад дар райони Ашт. Нарша 38000 сомон мега. Бо арзона мешида. Ин рақамош марҳамат занг занед. Маълумотҳои пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Дӯстони азиз, видеоҳои моро то охир тамошо кунед. Ба видеонавари мо лайк гузоред ва дастгирии моро фаромӯш накунед. Дастгирии мо танҳо обуна шудани шумо ва лайк гузоштан дар видеоҳои мо мебошад. Панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra J, соли барош 1998, сӯзишвориш газу бензин буда, кузов универсални, объёмш 1.6 гуфтагӣ. Коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Пусидагии зарарӣ мега надорад. Як даст қатъӣ гаштагӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 45000 сомон мега. Бо арзона мешида. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед.
шашум мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз Opel Astra H астае ки соли бароши 2006 сӯзишвориш дизел буда кузоваш универсални объёмша 1.9 гуфтагия коробкаш механикай мошин мега зураи вагония ҳама кораш мега кардаги тайёрай техосмотрша мега кардагием кондитсионерш мега кор мекуна мултирула мега хоб 10 та мега аэробаг дора ҳамаш 100% тайёран кор мекуна ҳама ҷош гарантия қатъӣ мошин мега қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нақша 56 000 сомон мега бо арзонам мешидай ина рақамош марҳамат давраи экран занг зани маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунӣ. ҳафта мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз Daewoo Nexia астае ки соли бароши 1995 сӯзишвориш газу бензин буда кузови седан объёмаш 1.5 литр гуфтагиай коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуб қарор дорад камтар проблема дошта проблемаш мақсад документ кардан дар кор мегаву калсават кардан дар кор мошин қарор дорад дар шаҳри ёбон нақша 8555 сомон мега бо арзонам мешидай вариантҳои алиширам будай ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг зани вариантҳоро пешниҳод кунӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз ВАЗ 2109 ҳастае ки соли бароши 1997 сӯзишвориш газу бензин буда кузов хетчбек объёмаш 1.6 литр гуфтагиай коробкаи мошин механикай дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад документош мега яксола 2 та электропакет газу бензин мега кор мекуна конкретно мега харидори анил боша занг занед бо арзонам мешида дар назди мошин мега беҳуда илтимос занг назанед вариантҳои алиширам будай мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақша 7000 сомон мега марҳамат ина рақамош дар рӯи экран занг занед вариантҳои алишира пешниҳод кунед. дӯстони азиз видеонавори моро имкон бошад дар имо ватсапатон поделитсия кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз Hyundai Porter астае ки бародарон мошинҳои боркаш хоҳишкардагӣ буданд соли бароши 2001 дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақша 55000 сомон мега бо арзонам мешидай дигар ягон мақсад ки маълумоти иловагӣ нестай ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшиам дӯстони азиз Hyundai Porter астае ки соли бароши 2004 дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад инашам қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нақша 60000 сомон мега ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз ин буд 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. бародарони азиз касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва видеоҳои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. хайр то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.